ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен дороҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати шифофармо мебошанд. Капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои ришмуи сарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати шифофармо дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҷанговари машҳури пешинаи UFC 40 сонен гуфт ки рақиби навбатии Чарлз Оливейра Конор Макгрегор шуда метавонад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. овозаҳо пайдо шуданд ки Конор Макгрегор бармегарда ва дарҳол муҳориба барои унвон мегзаронад. ин идеяро худи Чарлз Оливейра дастгирӣ мекунад. Чарлз Оливейра ба Гейҷи фаҳмонда дод ки Гейҷи ҳамаи корро дуруст карда истодааст ва Оливейра ӯро эҳтиром мекунад, аммо ҳозир чемпион муҳорибаи пулӣ мехоҳад ва ин корро ӯ дар муҳориба зидди Конор карда метавонад. барои ҳамин мо бояд чемпионро гӯш кунем. мо намехоҳем ки нисбати Ҷастин Гейҷ ноҳурматӣ кунем, аммо ӯро як тараф мемонем. Оливейра бояд кореро кунад ки барои ӯ хубтар бошад ва ӯ аниқ фаҳмонда дод ки барои ин корро кардан ӯ метавонад ки бо довталаби рақаби як муҳориба нагзаронад, гуфтааст Сонен. яъне дӯстон, аз рӯи гуфтаҳои 40 Сонен, Чарлз Оливейра мехоҳад ки зидди Конор Макгрегор муҳориба гузаронад, на ин ки зидди довталаби рақами як Ҷастин Гейҷ. ва дӯстон, дар ҳақиқат Чарлз Оливейра ин суханҳоро гуфта буд. акнун савол ба шумо дӯстон, ки сазовор аст ё не, мо оиди гап намезанем. савол чунин аст: худи шумо Конорро зидди Оливейра дидан мехостед ё ин ки Гейҷро? ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. яке аз доварони машҳури ҷаҳон Ҷон Маккарти малакаҳои чемпиони UFC дар вазни нимёна Камару Усман ва ситораи нави UFC Хамзат Чимаевро муқоиса кард. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман Чимаевро назорат кардам ва гуфта метавонам ки ӯ зарбазании тоза дорад. а Камару Усман боша бисёртар қувваи модарзод дорад. ба назари ман техникаи зарбазании Чимаев хеле тоза аст. а Усман боша аз муҳориба ба муҳориба хубтар шуда истодааст ва ҳамзамон зарбаи ӯ вазнинтар аст. ин ба монанди муҳорибаи Сирил Ган ва Фрэнсис Нгану аст. а оиди гӯштинг боша, пас Усман тамоми умр ба гӯштинг машғул аст. ман боварӣ дорам ки ӯ 100% ҳимоя аз текдаунҳоро дорад ва ӯро ягон кас ягон вақт ба замин афтондагӣ нест. Чимаев ягона шахсе мешавад ки дар ҳақиқат кӯшиш мекунад ки Усманро ба замин афтонад, гуфтааст Маккарти. ҳамчунин дӯстон, худи Хамзат Чимаев боварӣ дорад ки ӯ Камару Усманро шикаст дода метавонад ва боварӣ дорад ки ин муҳориба ҳамин сол баргузор мегардад. Хамзат Чимаев дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда 2022 иншааллоҳ навиштааст. яъне дӯстон, Хамзат Чимаев ҳамин гуна фаҳмонда дод ки соли 2022 ният дорад ки бо Камару Усман муҳориба гузаронад. дӯстон, ба фикри шумо агар ин муҳориба баргузор гарда, ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед. дӯстон, чӣ хеле ки аллакай дида истодаем чанд муддат мешавад ки турнирҳои UFC баргузор нагардида истоданд ва мо хостем ки ба шумо хабар диҳем ки кай аввалин турнири UFC дар соли 2022 баргузор мегардад. инак аввалин турнир дар соли 2022 аллакай рӯзи 15 январ баргузор мегардад ва ин турнири UFC Fight Night мешавад ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни ним сабук Келвин Катар ва Гига Чикадзе меҷанганд. баъд аз ин турнир рӯзи 22 январ турнири калони UFC 270 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Фрэнсис Нгану ва довталаб Сирил Ган ва дуюм муҳорибаи унвонӣ ин муҳориба дар вазни 57 кг. сеюм муҳориба байни чемпион Брендан Марено ва довталаб Дэвисон Фегередо мешавад. ва дӯстон, бояд гуфт ки мо шуморо аллакай аз оғози сол муҳорибаҳои беҳтарин интизор аст. чанд рӯзи охир муноқиша байни ду ҷангвари машҳури ҷаҳон Джонс ва Хабиб Нурмагомедов калон шуда истодааст. ҳама чиз аз он оғоз шуд ки Хабиб Нурмагомедов дар яке аз пресс-конференсияҳои ташкилоти Eagle FC оиди Джон чунин суханҳо гуфт: Джонс дигар ягон вақт ба монанди пешина намешавад ва бо ягон кас муҳориба намегзаронад ба ғайр аз ҳамсари худ.
ҳамсараш барои ӯ гурӯшаи шахсӣ шудааст. намефаҳмам барои чӣ ин шахс то ҳол як ҳиссаи UFC аст, гуфта буд Нурмагомедов. аз Джонс бошад дарҳол дар ин суханҳои Нурмагомедов ҷавоб дода чунин навишт: ман хубтараш бо гурӯша зиндагӣ мекунам аз оне ки бо полотенца, навиштааст Джонс дар ҷавоб. ва баъди якчанд дақиқа ӯ ин суханҳои худро удалид кард. ва дӯстон, Джонс полотенца гуфта ҳамсари Хабиб Нурмагомедовро дар назар дошт ки ӯ дар рӯзи тӯй бо чеҳраи пӯшида баромада буд. ва ин суханҳоро чанд сол пеш Конор Макгрегор гуфта буд ва акнун боз Джонс гуфт. ва ҳамчунин Джонс ба монанди Конор Макгрегор ин суханҳои худро удалид кард. дӯстон, дар ин ҷо ки гунаҳгор аст ё не, ин кори мо нест. мо танҳо мехоҳем ва умедвор мешавем ки ҷанговаро дар муноқишаҳои худ зан, фарзанд, оила ва дини якдигарро даст нарасанд, чунки онҳо байни якдигар муноқиша доранд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба поён мераса. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонаободу сарбаланд бошед.